Анҷуман қабул меша. Свет гузарон халба. Санг. Свет ҳама кора. Россия ки рафте омадем, ана чи ҳам қишлоқамон аз свет камбудӣ доранд. Мо ба ҷои мошин харему, тӯй кунему, дигар дигар корро кунем, мо хестем, хати очаму акамино маслиҳат кардем, гуфтем, свет гузаронем, тема меода, савоби хуб аст и бо як ободии ватанай. Ба ӯ динёмонам фоидааш ҳаста, ба и динёмонам фоидааш ҳаста. Баъд маслиҳат кардем, бо маслиҳат гирифтем, гуфта ки барха гузарондем, свет кардем ин маҳаллада. Баъд мактаббачаҳода раҳ набуд, раҳ кардем, додем инҷода. Баъд дидем, ки раҳҳошон безебанд, камтар санг рехтем, гуфтем, раҳҳошон хай соз шава. Хай кардем, додем. Расходи иҷаву уҷа ба ӯ кӯпруки худам кардаги, уҷа ба иҷа кардагимон зиёдтар 150 000 сомон бештар, барое ки раҳи калонанда 27 мошин, 27 КамАЗ санг рехтем. Ӯ раҳошонам безеб буд, ӯ раҳошонам рехтем. И раҳои қишлоқҳошонам безеб буд, тари қишлоқӣ безеб буд, пасту баландаш бисёр буд, иҷам рехтем. Ва як рӯз хати акам шита будем, ки гудако мактаб мерафтанд, яташ ғалтид, ғалтид. Акам гуфт: «Хаям кора кардӣ, бо биёй ҳаминҷа, мисол, як кӯпрукча кунем барои раҳгузари мактабхона, хеле хуб мешавад». Мода мактабхон бисёр, чанд қа бисёр шава, донишҳошон бисёр шава, мо ба ҳамон фоидааш ҳаста, барое ки мо азобаша кашидагиам, ба кашида стадем то ҳозира ай носавотимона. Мо мехоҳем, ки мактабхона мо бисёр шавад. Баъд хестем, кӯпрукта кардем. Ҳозир, шукронаи Худо, хеле бисёр мактаб мехонанд. Ҳаҷ ба нарафтуму ҳаҷа пулиша куфр кард бачам, ҳама чиз кард, санг рех бачам, ҷои халқ ба бачам ёрдам кард, камақло ба ёрдам кард бачам, ҳама кора кард бачам. Ма аз Худо талабу ма ҳама ҷонум.